Салом алейкум, дӯстони азиз. Умедворам ҳамаи шумо нағз ҳастед. Имрӯз хостам камтар навор гирам аз автосалони Kia Rio. Бинед ки мошинҳо дар шаҳри мо чанд пул меистад. Ҳозирам яхел мошин қимат шудааст, ки яхел мошинҳо мисол нархаш ченин як хона. Ин мошине ки мебинед аз ман нишон медиҳам, мошини холӣ нархаш 890 меистад. Вақте ки ин мошинро харидӣ, вай дарунаш холӣ, мисол ҳама чиро дабавит мекунанд, даже коврик надорад аз ин мошино. Вай чизе ки ба дилат худат маъқул аст, амро дабавит мекунӣ, меистад 1,100,000, 1,200,000, ҳамин хел нархҳо шудааст. Як 4 сол 5 сол пеш ҳамин мошинҳо меистоданд, нархаш хайр як 500, 600. ҳозир бошад 1,100,000, 1,200,000. ин мошини Kia Rio астра буд, ҳамин хел нархаш, дигараш бо қиматтар. Биёед ҳабро тамошо мекунем, мебинем ки чӣ хел дар шаҳри мо мошинҳо чанд пул меистанд.